Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудастен, шумоram хуш омаден дӯстони азизам. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани шашлик бо гӯшти мурға пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Бо ҳамроҳии шавҳарам шашлик тайёр кардем, пухтем. Бо барои шумо хай навор кардагиам. Номи каналам ки влоги оилавӣ дар Москав ки ҳастай. Вақте ки дар Россия будем, ин канала ҳуй кадаги будам. Влоги оилавӣ ки монда будам, ба ҳам хотир хай ака ҳами оилада камутам чизе ки меша хай ман кӯшиш мекунам хай навор кунам. Бисёри ҳами влогои ман ҳамаш бисёрш пухтбазай. Ака шавҳарам бисёр ёрдам метиҳанд, бисёр қатъи мақсад корои хонада ёрдам метиҳанд. Шукронаи Аллоҳ беҳтарин шавҳаранд. Бо хай шашлик тайёр кардан гуфтам биё ҳақиқатитон манам ёрдам мекунам. Ҳам ёрдам кардаму ҳам навор кардагиам. Имрӯза шашлики мода бошад 1,5 кило гӯшти мурғ филе, намак дар корай, куркума, чеснок, пиёз, кефир дар корай, приправа барои шашлик дар корай. Чӣ хеле ки мебинен шавҳарам гӯшти мурға реза карданд. Айболош намак, приправа, чеснок, пиёз, ҳами маҳсулотҳое ки гуфтагиам ҳамаша меандозанд, якҷоя мекунану ба 1 соат дам метиҳем. То 1 соат дам доданша бошад, ба алов кардагиянд, алова гирён кардагиянд. Иҷа бошад шавҳарам шашлик кардагиянду ман бегони питса кардам. Иҷа ҳама чи андохта нишон додану бо шухишон омадак. Сирам гирифтаянд, мегӯянд хай на сирам меандозем. Гуфтам ҳоли подписчикои ман нагӯянд ки чӣ хеле шашликае ки сир катиб будай. Хай мегӯянд ҳама байни зану шавҳарда шӯхӣ ҳастай ку. Хай ба ҳамин хотир хай ҳамаша рехтан ҳамин маҳсулотҳои дурунии шашликаю якҷоя кардан мондан дам гирифт. Бо хай рафтан алов гирёнкунӣ манам айдумшон рафтам хай. Мегӯм ку хай хушбахти ҳами оила ҳам зану шавҳар хушбахт бошанд, фарзандҳоям хушбахтанд. Шукронаи Худованди меҳрубон. Ҳами хел шавҳари меҳрубона насиби ман кадай Аллоҳи меҳрубон. Сад бор шукр. дӯстони азизи ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. Ин апаҷон кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Чӣ хеле ки мебинед дар бисёри наворум ҳамин номерои ҳамин апаҷон мондагия, ба хотире ки ҳами фоидаи ширкати Атомира дидагиянд. Ай пулҳои ҳами ширкати Атомӣ тез-тез ай ман реклама гирифтестиянд. Духтарако рафта регистратсия кардестиянд, кор кардестиянд. Апаҷону хоҳарҷоно, кадомитон ки кор карданиед, ё ки ай ҳами ширкати Атомӣ ягон маҳсулот харидорӣ кардани бошед, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. Апаҷонмон ҳама ҷода доставка доранд. Иҷода бошад хариди калон намекунем. Дар як сол 200 сомда харид мекунем, ки мо занҳо ҳазорҳо дар як сол харид мекунем. Иҷода харид мекунем барои ҳамин зиндагии худтон, маҳсулоти хона харид мекунем. Барои кухнӣ, барои либос, барои зебогитон ҳамин маҳсулоти худтона харид мекунед. Чӣ хеле ки ая магазин харид мекунед, мебиёед тамом меша, фоида надора. Иҷодаи хене харид мекунед, шумода бал ҷамъ меша. Балҳои шуморо оста-оста ба оиликҳои баланд мебарад. Кадомитон кор карданиед, ватсапшон ина мондагиам. Силкаи группашон набошад, дар комментария закрепид мекунам. Марҳамат кунед духтаро. Боршо нагирифта мақсад шумо дигар ширкатҳо бори хона ба хона намегарден. Дар ҳамин хона мешинен, ҳам тарбияи фарзандотона мекунен, ҳам кортона пеш мебарен. Як рӯз мебинен ки оиликҳои шумоям баланд шудай, мерен оиликакотона мегирен. Ина Тоҷикистонда ҳам ҳуй шудагия. Марҳамат кунед. саволе ки аз ҳама зиёд дода мешавад ин аст: дар ин ширкат чӣ қадар пул кор карда метавонед? дар ин ширкат шумо бо ду роҳ музд гирифта метавонед. Якум ба тариқи баллҳо, дуюм ба тариқи унвон гирифтан, яъне звание гирифтан. биёед аввал дида мебароем ки баллро аз куҷо мегирем. дар ширкати Атомӣ ҳамаи маҳсулот бо худ балл дорад. вақте ки мо яке аз онҳоро харид мекунем, балли ӯ дар кабинети шахсии мо сабт мешавад ва ҳеҷ гоҳ намесӯзад. барои мисол ин набори шампун ва кондитсионер. баллаш кифоя аст ки мо корро оғоз кунем ва ҳар моҳ аз сари нав харид накунем. баъд аз ин вақте ки аз зери гурӯҳи шумо низ харид мешавад ва балли лозима ҷамъ мешавад, шумо як маротиба музд мегиред $25. шумо метавонед ки ин муздро дар як ҳафта 7 маротиба гиред, яъне ҳар рӯз $25 кор кунед, яъне 250 сомон. агар хоҳед ки $25 не балки $70 кор кунед, бояд балли шахсии худро 300 000 кунед. ин рафта мерасад то $1400, яъне шумо метавонед ки ҳар рӯз дар хона нишаста $1400 кор кунед. Иҷа бошад ба хотире ки шашликмон ранги шашликҳои бозор шавад, бӯи арча кунам. Ман арча овардагиам. Шавҳарам алова хай гирён карданд, баъди алов сӯхта шуданд. Ба ҳамин арчаҳоя дар болош мондум. ин влоги ман тайёр кардаги якрӯза кори хонаи мояйда. Иҷа бошад то шашлика тайёр карданд.
бачаҳом дадаҷон шумо шашлик кинем мо мошинтона мешӯем таза мекунем гуфта мошин шуштестиянд дута бачаакам. Ҳозира бачаҳо ҳама хелан фарзандо ҳам хашидагиянд. Агар коршон ғалта ё ки тамошо рафтан хоҳанд ё ки пул дар кор бошад давидакада дадаҷон мошинтона мешӯем туфлиётона таза мекунем анам хеле мешаванд. Ак фарзандои шуморо намедонам фарзандои ман ҳама хеланд. Коршон ғалтид ҳамаи кори хонаи мекунанд. Хай шукронаи фарзандакон мекунам. Хай ҳозир мо меҳнат мекунем, фарзанд калон мекунем, ба хотире ки Худованд ба пирӣ расонамона фарзандо бо моя ҳам хеле нигоҳ кунанд. Шукри Аллоҳи пок мекунам, ки оилаи хушбахтем. Худоҷон дар оилаи мо чашм нарасад, беҳтарин оилае. Иҷа чӣ хеле ки мебинен алло қариб сӯхта шуданда кумури қирғиз рехтагианда барои ҳамин шашлика лахчаш мондан ҳамун кумур дар корайда. Набошад кумури айнӣ рези агар чӣ хелае вақти сӯхта шуд тамом меша мемура мерава а кумури қирғиз нағзае ки лахчаш меиста ба ҳам хотир кумури қирғиз рехтан. Иҷа кухня омадем ҳамин шашликое ки маринавад карда тайёр карда монда буданд дар сих ҳамаакша шурӯъ карда мемонану мебарем берун пухтанда. Да ҳавлимон пухтагиемда. Апаҷону хоҳарҷонои ман ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карде беҳтарин суханҳо менависе дар видеои ман лайк мемонед. Ай ҳамаи шумо миннатдорум апаҷону хоҳарҷонои ман ҳаматонро дӯст медорум. Ҳамин влоги салата ки бировардагӣ будум охирон влог бировардум бовар кунед ҳама суханҳои беҳтарин гуфтем. Бисёритон савол додем ки фантазия хитай фантазия худмай ин салат аку якта комментария шидае ки ин салат биромадагӣ мо дадаю мо дар гиҷое дидем чӣ хеле комментария нависта буд ки ҳамин як хат ё ду хатша бовар кунед ҳамин як гаракша хондуму удалит кардам. Ҳамин илтимос ай апаҷону хоҳарҷоное ки влогои ман намефуратонад тамошо накунед. Ягон гапи нитоям нанависен просто тамошо накунед. Ҳамин бовар кунед ман подписчикои хидмат дорум. Ман ҳамин қадар апаҷону хоҳарҷонои хидмат дорум ки мақсад комментариҳои беҳтарин менависанд. Ӯ комментария намедонам аку безеб набуду ҳамин қай ки мақсад гуфтагӣ буд ки фантазия худат нестай. Агар фантазия худам намебуд ютуб ин қадар просмотр намедод. Ютуб чизи навда просмотр метиҳад. Дуроин шортиси маро тамошо кунед 32,000 33,000 шудагиае. Бовар кунед накунед куҷои ҳамин ютуба занем кани ҳамин салати ман борикадагӣ маҳсулотое ки ман андохтум ҳамин ҳаста ё не. Ина хай худтон бинед баъд дар комментария нависен ки ҳо будай. Бовар кунед накунед ин фантазия худмай. Ман худам ҳамин салата придумат кардам инами хеле маҳсулоташо андохтум. Инами бо савол додагиенд ки чида асал датар кардае. Хай асал чизи бамазза ширинакай ҳамун ранге ки барои салат истифода мебарам вай мехӯрдагиае. Ба ҳамин хотир гирдои ҳамун чипса ман гул бо ранг кардагиемда. Бовар кунед накунед ман ҳамин қадар кӯшиш мекунам ки як духтарак як чиза ёд гира. Вақте ки он комментария камтар нито омад дилма сиёҳ ки кард бовар кунед намехоҳам дигар влог мондан. Хай ман кӯшиш мекунам ҳамин қадар барои подписчикои худам. Хай кадоме ки намехоҳад тамошо кардан тамошо накунед. Ман адати надорам ки як касда заҳр ма чак кунам. Дунё ду рӯзае бовар кунед накунед. Инами рӯз одам ҳаст паган нестай. Илтимос мекунам ай ҳамаи шумо бадӣ накунед бас кунед бадӣ кардана. Айдуми мардум ғайбат кардана илтимос мекунам тона. Дар влогом апаҷону хоҳарҷоно менависанд ки рецептҳои ту ягон секрет надора. Ҳамаи пухтупазота мекунем. Бовар кунед ҳар рӯз дар WhatsApp 5 та 6 та одам мебияд менависад ки хоҳарҷон ин аби сурат рӯя мекунанд ай пухтупази шумо кардем ягонта хато нест. Ман ҳамаи влогом да гап мезанам ки ягон секрет надорам. Чизе ҳаст ҳамин хеле обични бироварда шумода нишон метиҳам. Бисёритон нависен ки ягон блоги ранги ту ҳамаша хушрӯ нишон наметиҳад. Ин қадар духтари дилсофӣ. Ман ҳамин ҳазор раҳмат мегӯем. Дуо метиҳен падару модарамда анамишда шукрона мекунам апаҷону хоҳарҷонои ман. Иҷа чӣ хеле ки мебинед парник кардагием. Да парникум гашничу укроп коридагиемда. Ҳамин зимистон меша як банча гашнич 2-3 сомон меша. Хандаи одам мегирад наҳо гашнички 50 дирам мегӯм ҳам хали шава нархаш қимат шава. Ба ҳамин хотир ман ҳар сол ҳам хеле укроп гашнич ин сол не ки чӣ хеле ки қадошон пасттарак шуд. Ҳар сол мекоридум баланд баланди хушрӯ мешиданд. А як ваҷав зиёд мешиданд. Ин сол хай қариб як ваҷав шудагианда. Ин иҷа чӣ хеле ки мебинед шашликҳо қариб пухтанд. Шавҳарам тез тез шамол додестиянд тез тез паза хай гуфтанд гирем шав. Ма боша пиёзу гашничи укроп тоза кардум реза карда мондагием. Ин иҷа боша шашлики мо кардагӣ тайёр шуд. Овардем кухни да тарелкаҳо гирифтем. Кӯдакҳоя файдод кардем хай абедшо накарданд.
вақте ки мебинед шашлики мо кадагӣ тайёр шуд. Шашлики беҳтарин буд, бамазза буд. Вақте ки зану шавҳар таом мепазанд, вай чӣ қадар бамазза мебиёяд. Барои хушбахтӣ мо кадоми тарафдора якта лайк монен. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳаматонро дӯст медорам. Хайр, то навори оянда. Аллоҳ нигаҳбони мову шумо бошад. Нағз монед.